салом ба онҳое ки футболи тоҷикро пайгирӣ мекунанд. даври панҷуми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум хеле ҷаззоб сипарӣ шуд ки дар барномаи фат бештар муҳокима мекунем. ёдовар мешавем ки барномаи фат бо дастгирии ширкати теннисӣ рӯи эфир мебарояд ва дар ин нашри барнома аз беҳтарин бозиҳои даври мазкур шуморо огоҳ хоҳем кард. моро пайгирӣ кунед. даври панҷуми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум хеле босуръат паси сар шуд. акнун моро равзанаи трансферӣ дар пеш интизор аст ва бачаҳои лигаи якум кӯшиш мекунанд худро дар ин бозиҳо пеши чашми намояндаҳои дастаҳои лигаи олӣ ба қавле ширин намоянд. аз ин рӯ бозиҳо як нав ба муборизаҳои инфиродӣ табдил ёфтааст. яке аз бозиҳои хубе ки дар ин давр ба миён омад дидори дастаҳои динамо ва душанбе буд ки сармураббии дастаи истиқлол Виталий Левченко ва сармураббии дастаи Хуҷанд Рустам Хоҷаев дар як гӯшаи майдон бозиҳои футболбозонро назорат мекарданд. гумонам Абдулфаттоҳ Худоидодзода ки ду бозии охир хетрик анҷом дод, аниқ зери нишони кадоме аз онҳо қарор гирифт. бачаҳои барқчӣ баъди баргашт аз Македонияи Шимолӣ гумонам ё хаста буданд ва ё дастаи Гулистон воқеан қудрату тавони муқобилият бо дастаҳои лигаи якумро дорад ки баъдан дар ин бора ҳарф мезанем. ҳамчунин дар ин давр агар бигӯем як шармандагии дигар ҳам ба миён омадааст, шояд иштибоҳ набошад. ваҳдат аз дастаи ҳосилот чунон торумор шуд ки муболиға карда гӯем рақам барои ҳисобкунӣ намерасид. хулас дар ин нашри барнома фарохтар ҳарф мезанем. мехоҳам дарҳол аз бозии дастаҳои динамо ва душанбе оғоз намоем ки ҳузури Левченко ва Рустам Хоҷаев гумонҳоро зиёд карда буд. маълум буд ки онҳо ба хотири тамошои бозии беҳтарин футболбози чемпионат Абдулфаттоҳ Худоидодзода ва чанд футболбози дигар омада буданд ки дар ниҳоят умедворам ҷавоби худро гирифтанд. сарпарасти лигаи якум ширкати теннисӣ ба Абдулфаттоҳ Худоидодзода пеш аз оғози бозӣ ҷоизаи беҳтарин футболбози даври чоруми чемпионатро ҳадия кард ки дар вохӯрии қаблӣ ин футболбоз хетрик анҷом дода буд. ҳамин тавр дар рафти бозии навбатӣ низ ин футболбоз маҳорати баланди ҳуҷумкориашро нишон дод ва ба дарвозаи дастаи душанбе 3 гол зад. гумонам чунин натиҷа дидан кифоя аст ки намояндаҳои дастаҳои лигаи олиро қаноатманд карда бошад. дастаи душанбе бошад дар муқобили динамо як дастаи миёнаҳолро мемонд ва ба истиснои чанд дақиқаи охири бозӣ дигар онҳо ба истилоҳ тӯбро надиданд. чарлз накути ва дастаи ӯ кулан дар ҳоли таназзуланд ва бадтарин бозигузории худро нишон медиҳанд. паҳлӯҳои дигари бозии мазкурро дар шаҳри ҳамкоронамон тамошо кунед. дар даври панҷуми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум мо шоҳиди дерби шаҳри душанбе гардидем. ин рақобати ду бошгоҳи кишвар динамои шаҳри душанбе ва душанбеи пойтахт баргузор гардид. вохӯрии дастаҳо дар варзишгоҳи хонагии динамо сурат гирифт ва бо ҳисоби калони 4-0 ба суди соҳибони майдон ба анҷом расид. пеш аз шурӯи рақобат аз ҷониби сарпарасти мусобиқа ширкати теннисӣ бозингари беҳтарини даври чорум ҳамлагари тими динамо Абдулфаттоҳ Худоидодзода муаррифӣ шуд. аз ҷониби ҳамин ширкат ба футболбози мазкур ҷоизаи махсус тақдим карда шуд. ёдовар мешавем ки бозингари мазкур дар даври гузашта ба дарвозаи ваҳдат 3 гол зада дастаашро бо ҳисоби калон пирӯз гардонд. бо ҳамин қисми аввали дастаҳо шурӯъ шуд. то гузарош шудани 35 дақиқаи пайки аввал ягоне аз ин тимҳо наметавонист дарвозаи якдигарро рахна кунанд. ҳарчанд ки ҳарду даста имкониятҳои зиёди голзаниро доштанд, вале дар лаҳзаҳои охир ба мақсади худ намерасиданд. махсусан соҳибони майдон дар ин бозӣ бисёр фаъол буданд. шогирдони Аҳлиддин Турдиев аз рӯи ҳама оморҳои футболӣ дар ин рақобат беҳтар аз ҳариф ҳунарнамоӣ мекарданд. ин буд ки дар дақиқаи 36-ум ҳамлагари соҳибони майдон Абдулфаттоҳ Худоидодзода бо як зарбаи муҳкам голи аввали хеш ва дастаашро дар пайки аввал ба номаш сабт намуд. ҳарчанд бозингарони динамо кӯшиши бори дуюм рахна кардани дарвозаи Нурмуҳаммад Хайриевро мекарданд, аммо ин кор дар қисми аввал ба онҳо муяссар нашуд. бо ҳамин ҳисоб бошгоҳҳо пайки аввалро ба итмом расониданд. баъди 15 дақиқа дубора ҳарду даста ба майдони сабзи Спартак арена баргаштанд
ва қисми дуюмро оғоз намуданд. дар дақиқаҳои аввали пайки мазкур баъд аз зонуи худ лад бардоштани Фатҳулло Олимзода натавонист бозиро идома диҳад ва Аҳлиддин Турдиев маҷбур шуд ки тағйироти иҷборӣ намояд. ба ивази бозингари мазкур дар ин мавқеъ таҳти рақами 18 Ҷоведон Хушвақтовро вориди майдон намуд. баъдан ҳарду сармураббӣ қариб аз ҳама имкониятҳои иваз кардани бозингарон истифода карданд. дар ин рақобат қоидавайронкунӣ ками зиёд ба чашм мерасид ки шумораи зиёди онҳо аз ҷониби шогирдони Баҳодур Суфиев вайрон мешуд. дар яке аз ин ҳолатҳо баъди қоидавайронкунӣ бар зидди соҳибони майдон аз ин вазъияти стандартӣ онҳо бозигузорӣ анҷом доданд ки Суннатулло Азизов голи дуюми дастаашро ба дарвоза ворид намуд. бо гузарош шудани 1 дақиқа, аниқтараш дар дақиқаи 59 голи сеюми соҳибони майдон аз ҷониби Абдулфаттоҳ Худоидодзода зада шуд. меҳмонон ҳарчанд кӯшиши голзанӣ менамуданд, лекин ин кор ба онҳо муяссар нашуд. баръакс дар дақиқаи 82 баъди ирсоли тӯб аз канори майдон аз ҷониби Ҷовидон Хушвақтов бо ин ирсолаш Абдулфаттоҳ Худоидодзодаро имконият фароҳам овард ки бозингари мазкур голи чоруми даста ва сеюми хешро ба дарвозаи рақиб бо сар вориди дарвоза сохт. дар ду даври охир ду дафъа пайҳам мешавад ки ҳамлагари мазкур хетрики худро ба номаш сабт менамояд. кӯшишҳои дастаҳо дар дақиқаҳои баъдӣ бидуни гол ба анҷом расид. маврид ба зикр аст ки бошгоҳи Динамо бо 12 имтиёз дар мавқеъи дуюми ҷадвал қарор дорад. бошгоҳи Душанбе бошад ҳамакнун бо 4 имтиёз як зина поёнтар фаромаданд. баъди пирӯзии таъқибгари асосияшон Сарои Камар зинаи ҳаштумро аз тими пойтахт ситонд. дар рӯйхати нишонзанҳои мусобиқа бошад Абдулфаттоҳ Худоидодзода бо 8 гол дар аввали ҷадвал қарор дорад. таъқибгари ин нишонзан бошад ҳамлагари балхчӣ Масрур Ғафуров бо 4 гол дар ҷои дуюм қарор гирифтааст. Во-первых, я хочу сказать, что мы играли с хорошим соперником «Динамо Душанбе». Это основной костяк сборной 19-летних, поэтому это серьезный соперник. То, что мы, да, выступаем, как бы сказать, ниже среднего, да, это, как сказать, я уже принял команду, когда была она укомплектована, я ее принял за неделю. А селекцию я не проводил, потому что уже не было времени. Когда меня пригласили в этот клуб, оставалась неделя до чемпионата. Поэтому я, конечно, вижу, да, многие у нас есть слабые места, но я жду первый круг, потом заняться селекцией, найти молодых перспективных игроков, пригласить их, поработать с ними. И думаю, потихонечку мы наладим. тайёрии хуб дидем барои баромад кардан дар лигаи якум ва дар пеш бачаҳо вазифа мондаем ки як бозӣ хуб нишон диҳанд. ҳар як бозӣ ки мо ба майдон мебуроем мо барои ғалаба мебуроем ва бачаҳо имсол бисёр тайёрии хуб дида ва ҳар як бозӣ ки мо мекунем ӯ гуфтҳое ки мо ба бачаҳо гап мезанем ва ё ҳаракат мекунанд ки дар майдон нишон диҳанд. чӣ ки шумо дида имрӯза мо ғалаба ба даст овардаем. бачаҳо хеле хуб бозӣ карданд. бозии ҷолиби дигаре ки қисме аз мухлисонро маҷбур кард пеш аз анҷоми рақобат майдонро тарк кунанд, ин дидори дастаҳои ҳосилоти Фархор ва ваҳдати шаҳри Ваҳдат буд ки дар майдони марказии ноҳияи Фархор баргузор шуд. бачаҳои наврӯиди дастаи Ваҳдат муқобили фаворити асосии чемпионат хуб истодагарӣ кардан натавонистанд. ҳосилот баъзе фурсатҳои голиро хуб иҷро кардан натавонист, вагарна Ваҳдат бо ҳисоби калон шикаст мехӯрд ки назирашро дар таърихи футбол надидаед. бозиро пурра футболбозони ҳосилот идора мекарданд ва Ваҳдат ғайри як ҳамлаи хатарзо ки дар ниҳоят ба гол анҷом ёфт дигар ҳеҷ имконияти хубе пайдо накард. футболбозони ҳосилот бошад ба навбат дарвозаи ҳарифро нишон мегирифтанд ва голҳои зиёде ҳам ба самар расониданд. акнун ба қавли ҳамон бачаи Инстаграм чистонро биёбед, ҳосилот чанд гол ба дарвозаи Ваҳдат зад? дастаи ҳосилоти ноҳияи Фархор дар даври панҷуми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои лигаи якум дар майдони худ дастаи Ваҳдати шаҳри Ваҳдатро қабул намуд. новобаста ба он ки дастаи Ваҳдат 1 соат ба бозӣ ақиб монда бошад ҳам, вале дидори ин дастаҳо дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Фархор баргузор гардид. дастаи ҳосилот ба ҳайси муддаии асосӣ дар ин бозӣ аз дақиқаҳои аввал бартариро ба даст гирифта, аллакай дар дақиқаи дуюми бозии сарбони даста Харило Азизов ба кушодани ҳисоб даст ёфт. бо гузашти ҳамагӣ 1 дақиқа дар ҳамлаи навбатӣ ҳимоятгари канории дастаи ҳосилот Саидхони Амрохон голи дуюми дастаашро дар ин бозӣ ба самар расонид. баъди ин ду гол дастаи Ваҳдат бештар дар хатти ҳимоя қарор гирифта то ба анҷоми қисми аввали бозӣ ҳисобро нигоҳ дошт ва ҳамин тариқ қисмати аввали дидори дастаҳо бо ҳисоби 2-0 ба анҷом расид.
дар қисмати дуюми бозӣ дар ҳайати ҳарду даста тағйиротҳо ба амал омада боз ҳам нахустин шуда ҳосилоти фархор бартариро ба даст гирифт ва дар дақиқаи 65 ва 72 бозӣ ҳамлавари соҳибони майдон Далер Чолов ду голоро дар номи худ сабт намуд ва дастаи ҳосилот бо ҳисоби 4-0 пешсафиро ба даст гирифт. Ягона голи дастаи ваҳдати шаҳри Ваҳдат бошад баъди хатои ҳимоятгарон аз зарбаи пеналти ба ҳадаф расонида шуд. бояд гуфт ки дар дидори имрӯза хетрик низ сабт шуд. ҳамлавари дастаи ҳосилот Нурулло Маҳмудов ки дар ин бозӣ аз ҳайати эҳтиётӣ ба майдон омад, бо кӯмаки ҳамдастагонаш дар дақиқаи 66, 85 ва 89 бозӣ ба задани 3 гол шарафёб гардида ғалабаи бузурги дастаашро дар муқобили дастаи Ваҳдат таъмин намуд. ёдрас мешавем ки дастаи ҳосилоти Фархор айни замон бо касби 15 имтиёз аз 5 бозӣ анҷом дода садрнишини ҷадвали мусобиқа гардида аз бозӣ ба бозӣ ба мақсаду мароми худ, яъне рӯёфтан ба Лигаи Олӣ наздик мешавад. ҳамин тариқ бозии мазкур бо ҳисоби бузурги 7-1 бар нафъи дастаи ҳосилоти Фархор ба анҷом расид. бозӣ мо бо дастаи Ваҳдат буд. бозӣ хеле бозӣ шавқовар. дастаи Ваҳдат дастаи ёштарини ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад ки дар Лигаи Якум бозӣ мекунад. бачаҳо хеле нағз бозӣ кард. мо чизе ки дар тамринҳо истифода бурдем, мо имрӯз дар бозӣ истифода бурда сазовори 3 хол гаштем. бозии дастаҳои ҳулбуки ноҳияи Восеъ ва сарҳадчии ноҳияи Ҳамадонӣ он гуна баргузор шуд ки интизориашро доштем. Сарҳадчӣ ҳадя кардани имтиёзҳоро ба ҳарифон идома медиҳад ва ин навбат шароит фароҳам омад ки ҳулбук низ аз ин неъмат лаззат бубарад. бачаҳои дастаи ҳулбук азми рохат ба Лигаи Олиро доранд ва қатори ҳосилоти Фархору Динамову Барчӣ муборизаҳои худро бо дастаҳои дигар хеле ҷиддӣ ба роҳ мондаанд. дар ин бозӣ бештари фурсатҳои натиҷабахш ба нафъи онҳо хотима меёфт ва дар тактикаву техникаи бозигузорӣ низ аз бачаҳои ноҳияи Ҳамадонӣ як сару гардан боло месоданд. кор ҳамин хел шуд ки чанде аз фурсатҳои голии худро футболбозони дастаи ҳулбук самаранок истифода бурданд ва бозингарони сарҳадчӣ гӯё ки ҳоло ҳам барои рақобат бо дастаҳои Лигаи Якум мутобиқ нашуданд. онҳо мавсими гузашта дар Лигаи дуюм хуб ҳунарнамоӣ мекарданд ва бояд бигӯем ки онҳо ҳамон ҷо ҳам дар аввалҳои мавсим мушкилӣ доштанд. шояд бо гузашти чанд марҳила ахиран нерӯ пайдо мекунанд. хулас натиҷаи бозӣ ин навбат ба фоидаи онҳо ҳал нашуд ва дастаи ҳулбук андак пешсафиро бар даст гирифт. ин бозиро низ ҳамкоронамон пайгирӣ карданд. дар даври панҷуми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Якум дастаи ҳулбуки ноҳияи Восеъ дар майдони худ дастаи дебютанти ин лига сарҳадчии ноҳияи Ҳамадониро қабул намуд. ёдрас мешавем ки дастаи ҳулбук дар соли ҷорӣ барои рӯ ёфтан ба Лигаи Олӣ талош меварзад ва ин даста баъди анҷоми 4 бозӣ бо 2 ғалаба ва 2 мусовӣ ва ҳамзамон бо касби 8 имтиёз дар зинаи сеюми ҷадвали мусобиқа қарор дошт. дастаи сарҳадчии ноҳияи Ҳамадонӣ бошад бори нахуст дар Лигаи Якум майдондорӣ мекунад ва ин даста дар назди худ вазифа гузоштааст ки дар ин лига боқӣ монда сол ба сол барои дарёфти зинаҳои болоӣ талош варзанд. дар қисмати аввали ин майдондорӣ дастаҳо чанд маротиба имкон доштанд ки ба дарвозаи ҳамдигар гол зада ба пеш бароянд, вале қисмати аввали дидори имрӯза бидуни гол 0-0 ба анҷом расида дастаҳо ба танаффус баромаданд. қисмати дуюми бозӣ бар нафъи дастаи сарҳадчӣ оғоз гардид ва ҳамлавари канории дастаи сарҳадчӣ тавонист ки дар дақиқаи 50 бозӣ бо як зарбаи зебову ҳадафрас аз тарафи чапи майдон голи нахустини дидори имрӯзаро ба ҳадаф расонида дастаи сарҳадчии ноҳияи Ҳамадониро дар ҳисоби бозӣ ба пеш барорад. бо гузашти 5 дақиқа аз голи задаи меҳмонон дастаи ҳулбук ба ҳуҷум гузашта дар як ҳолати бозӣ ҳамлавари дастаи соҳибони майдон аз пой афтонида шуд ки дар ин ҳолат довари марказӣ зарбаи пеналти таъин намуд. имконияти мазкурро Самариддин Расулов аз дастаи ҳулбук ба гол анҷом дода ҳисоби бозиро баробар намуд. дере нагузашта ҳамлавари соҳибтаҷрибаи дастаи ҳулбук Зоир Холматов ба задани голи навбатии худ дар Лигаи Якум даст ёфта ҳамин тариқ дастаи худро низ бо ҳисоби 2-1 ба пеш баровард. дар дақиқаҳои 70 бозӣ бошад баъди иҷрои зарбаи кунҷӣ аз ҷониби соҳибони майдон нимҳимоятгари дастаи ҳулбук Бобоёрзода Алӣ бо як зарбаи ҳадафрас ҳисоби голҳоро афзун намуд. дастаи сарҳадчии ноҳияи Ҳамадонӣ дар дақиқаҳои охири бозӣ чандин ҳолатҳои хуби голзаниро созмон дода имкон дошт ки ҳисоби бозиро баробар созад, аммо дидори навбатӣ низ барои дастаи дебютанти Лигаи Якум сарҳадчии ноҳияи Ҳамадонӣ бо бохт ба анҷом расида дастаи ҳулбук бошад 3 имтиёзи заруриро аз бозии хонагӣ соҳиб шуд.
Я хочу сказать спасибо ребятам за эту игру. Сегодня очень была футбольная погода. И две команды показали хорошую игру. Ну, кому-то повезло, кому нам не повезло. Поэтому команда Сархачи сейчас в этом сезоне играет первый раз в первой лиге. Я думаю, болельщики все поймут, что то, что мы проигрываем уже четвертую игру подряд, это не зависит от ребят, это зависит от того, что эту команду мы собрали за неделю до чемпионата. Ну, 10 дней. Ну, за 10 дней тоже дом не построишь. Ничто как бы не сотворит. Даже любой тренер профессиональный приедет, не сотворит. Поэтому у нас костяк команды состоит из Пархара у нас есть ребята, с Куляба есть с Душанбе и местные ребята. Чуть-чуть осталось, после первого круга сделаем коррекцию. Пригласим еще более молодых футболистов, которые вот я уже на примету взял. Если это у меня получится, то у нас второй круг будет другой. бозӣ ба бозӣ бачаҳои мо хуб шуда истоданд ва мо кӯшиш карда истодаем ки бозӣ ба бозӣ хуб шавем. чӣ хеле ки шумо дидем бозигарои меҳмон аввал ба дарвозаи мо гол заданд ва мо камтарак чӣ бозиро дигар кардем ва чора дуровардем бачаҳои беҳтаринро камтарак бозии дигар шид бозиро гирифтанд ва гуфтаниам ки иншоалло дар машқҳои ҷамъона ки даста ҷамъона чӣ хеле ки камбудиҳо буданд дар камбудиҳо кор мекунем иншоалло ба бозии дигар мо тайёр мебудем. ду дастаи пурқуввати дигар Панчери Румӣ ва Куктоши ноҳияи Рӯдакӣ низ суръати баланд дошт. дар ҷадвали чемпионат ҳоло Панчер мавқеи чорумро ихтиёр кардааст ва дастаи Куктош бошад бо фарқияти на он қадар ҷиддӣ дар мавқеи панҷум баъди Панчер аст. Куктош ҳоло 9 хол дорад ва Панчер 8 хол. вале гап сари он аст ки Куктош як бозӣ кам аз ҳарифи ҷадвалиаш анҷом додааст ва бозии захиравии худро агар бо ғолибият пушти сар кунад, пас бо ҳисоби математикӣ ӯ ба таври автоматӣ ба мавқеи чорум меравад ки дар ин минтақа шонси мубориза ба ду рохати аввал осонтар мешавад. аз ин рӯ дар ин давр дидори ин дастаҳо махсус буд. ҳар ду имкониятҳои худро бидуни иштибоҳ истифода мебурданд ва ин буд ки дар ин бозӣ фурсатҳои зиёди голӣ ба назар нарасид. бозии дифоъкоронаву эҳтиёткорона моро ба он водор кард ки бозии камголро тамошо намоем. Панчер кӯшиш мекард бештар ба ҳариф имконият надиҳад ва Куктош ҳам дар навбати худ ҳамин корро мекард. хулас дастаҳои баробар бозии баробарҳисобро нишон доданд. шаҳри пурраи рақобатро дар таҳияи ҳамкоронамон тамошо кунед. дар доираи рақобатҳои даври панҷуми чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои Лигаи Якум, дастаи Панчери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ бо тими Куктоши ноҳияи Рӯдакӣ дидор анҷом дод. вохӯрӣ дар варзишгоҳи ба номи Уктам Мамадови ноҳияи Балхӣ сурат гирифта, бо натиҷаи мусовӣ 1-1 ба анҷом расид. нахуст шуда бозингарони соҳибони майдон ҳисобро кушоданд. дар дақиқаи 16-ум Ғайров Маҳмуд тӯбро ҷониби ҳамдастааш Янгибеков Зайниддин партоф намуд ки дар ин ҳолат ин бозингар имконияти хуби ба амал омадаро истифода бурда тӯбро дохили тури дарвозаи дастаи Куктош намуд. қисми аввал бо ҳамин як голи задаи шогирдони Бахтиёр Ҳакимов ба анҷом расид. дар дақиқаи 47-уми қисмати дуюм бошад бозингарони дастаи меҳмон натиҷаро баробар намуданд. муаллифи голи мазкур бозингари рақами 9 Азизбек Султонов ба ҳисоб меравад. ҳамин тариқ майдондории тимҳои Панчеру Куктош мусовӣ пушти сар шуд. даври панҷум бо дастаи Куктош дар майдони худ бозӣ кардем. ҳар ду даста қувватош ба қувват буданд. ҳар ду даста то ин давр мағлуб нашуда буданд. барои ҳар ду даста хуб бозӣ карданд. бозӣ дуранг буд. аз ҳисоби шансҳо мо ба шансҳо бисёртар буд, вале истифода бурда натонистанд. бачаҳо хеле хуб бозӣ карданд. аз бачаҳо розиам. 70-80% бачаҳои мо маҳаллиам, барои мо таҷриба надоранд. аз ҳисоби таҷриба мо се бозӣ аст ки дар пеш ҳастем, дар охир гол сар метем, дуранг мешавад. барои таҷриба намерасад. бачаҳо оянда дар ҳаракат мекунем, кор мекунем ки таҷриба гиранд, бозиҳои хуб нишон диҳанд. мавқеи даста баъди бозиҳо маълум мешавад. дар чорум ҷо будем, як хол гирифтем. акун бо дигар бозиҳоро мебинем чӣ хел бозӣ кардан, баъд мебинем ки дар куҷо мешавем. ғолиб меомадем, хубтар мешуд, барое ки дар майдони хуб бозӣ доштем. бо мегӯем ки бачаҳо дар таҷриба нарасид, намеша бозии хуб нишон доданд. он чизе ки мо мехостем ҳама чӣ буд, не ки аз ҳисоби грамотикӣ камтар хатоӣ кардан, аз ҳисоби ки таҷрибашон намерасад. бозии онда бо дастаи Сарҳачӣ дар сафара ҳаракат мекунем, ғалаба кунем. Мы планировали
конечно, больше очков заработать, чем заработали. Сказывается, наверное, то, что мы 3 игры играли дома, первая выездная игра, и сегодня было очень жарко, чтобы что-то придумать. И просто ребята не нашли себе силы. Первый тайм было очень жарко, во втором тайме переломили, сравняли счет, могли забить, могли пропустить. Я думаю, что боевая ничья. Да, это будет игра с «Динамо». Это практически молодая юношеская сборная Таджикистана. Но будет интересная игра. Посмотрим, время есть. Но пока что без потерь идет только Хасилот. Он движется 5 игр без поражения. Я думаю, что вот эта игра, которая, то, что не было, пропустили мы игру с Бахчи, наверное, это сказалось. То, что вот этот перерыв был, который мы должны были играть. Мы не сыграли, наверное, это сказалось нам. Мы сюда приехали, чтобы заработать 3 очка, а получилось, что заработали 1 очко. Ну, насчет турнирной таблицы, я думаю, что чемпионат еще долгий и длинный, поэтому здесь все может измениться. Даже с учетом того, что Хасилот сейчас идет пока без потерь, он тоже будет терять очки. Я думаю, чемпионат будет интересный. бозиҳои дигари даври панҷуми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум ба таври зайл баргузор гардиданд. барчи баъди баргашт аз сафар бозии навбатии худро бо дастаи гулистон дар майдони худаш баргузор кард. гулистони шаҳри гулистон ҳайрон кардани мухлисонро идома медиҳад ва ин навбат муқобили як дастаи ба қавли воҳимае ки курсии сармураббигии онро зайниддин раҳимови машҳур раҳбарӣ мекунад 3-3 мусовӣ карданд. ҳулбук сарҳадчиро бо ҳисоби 3-1 шикаст дод ва панчеру куктош чӣ гуна дар боло гуфтем танҳо ба як голӣ даст ёфтанд ва натиҷаи ин бозӣ ҳам мусовӣ хотима ёфт. динамои шаҳри душанбе ба дарвозаи дастаи душанбе 4 голи беҷавоб зад ва абдуфаттоҳ худоидозода беҳтарин нишонзани ин бозӣ эътироф карда шуд. дастаи ҳосилот ба дарвозаи дастаи ваҳдат 7 голи якҷавоба заданд. дастаи саройкамар бошад дастаи моҳирро бо ҳисоби 1-0 шикаст дод. ҷадвали асосии чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум баъди гузораи даври панҷум он қадар тағйироти ҷиддӣ надорад. ҳосилот бо 15 хол ҳоло ҳам мавқеи аввали ҷадвалро ихтиёр кардааст. динамои шаҳри душанбе бошад 2 даври охир дар ҷои дуюм аст ва онҳо дар 5 дидори анҷомдодаашон дар ин чемпионат 12 хол ҷамъоварӣ карданд. ҳулбук бо 11 гол дар мавқеи сеюми ҷадвал ва панчер бо 9 хол мавқеи чорумро ишғол кардааст. куктош 8 хол дорад ва барчи бошад ҳамагӣ 1 хол кам аз ӯ бо 7 хол мавқеи шашумро касб кардааст. гулистон саройкамар душанбе ва ваҳдат ҳамчун дастаҳои миёнаҳол мавқеъҳои поёнии ҷадвалро ихтиёр карданд ки дар миёни онҳо ваҳдатро хатари паридан аз лига таҳдид мекунад. онҳо то ин дам ҳамагӣ 1 хол ба даст оварданд ва 1 зина болотар аз дастаҳои аутсайдер мавқеъ гирифтанд. агар моҳир ё сарҳадчӣ ҳамагӣ 1 ғалаба ба даст биёранд пас метавонанд мавқеъи худро бо дастаи ваҳдат иваз намоянд. даври шашуми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум ба мо рақобатҳои ҷолиберо пешкаш хоҳад кард. марказитаринашон ба андешаи ман рақобати дастаҳои барқчӣ ва ҳулбуки ноҳияи восеъ хоҳад буд. барқчӣ ҳоло бо 2 бозии кам аз дигар дастаҳо бо 7 хол дар мавқеи шашум қарор дорад ва агар бозиҳои таъхирафтодаашро бо пирӯзӣ анҷом диҳад пас онҳо ба таври автоматӣ ё ба мавқеи дуюм мераванд ё сеюм ки он ҷо ҳулбуки восеъ маскан гирифтааст. аз ину бозии онҳо хеле ҳассос сипарӣ мешавад. гулистон дар майдони худ моҳири ёбонро қабул мекунад ва дастаи душанбе бошад лидери ҷадвал ҳосилоти фархорро. саройкамар ба меҳмонии дастаи ваҳдат ба шаҳри ваҳдат хоҳад рафт ва барои ваҳдат имконият пайдо мешавад ки худро ба дастаи мавриди санҷиш қарор диҳад ки дар як сатҳ бо ҳам баробаранд. бозии ҷолиби дигар дидори дастаҳои динамо ва куктош хоҳад буд ки ҳар ду тим яке аз дастаҳои пурқуввати ҷадвал ба ҳисоб мераванд. дастаи сарҳадчӣ бошад дар хонаи худ тими панчерро интизор аст ки гумонам панчер аз 3 имтиёзи навбатиаш истиқбол хоҳад гирифт. дар рӯйхати нишонзанҳои чемпионат ҳоли ҳозир ягона чизе ки тағйир ёфтааст шумораи голҳои лидери рӯйхат абдуфаттоҳ худоидозода мебошад ки якбора нисбати қабл 3 гол боло рафт. ӯ аллакай дар ҳисоби худ 8 гол дорад ва футболбози дастаи гулистон муҳсин рустамзода бошад дар кулвори худ 5 гол ҷамъ овардааст. масрур ғафуров аз барқчӣ 4 гол, ранҷид ерматов аз гулистон 4 гол, самариддин расулов аз ҳулбук 4 гол ва далер чолов ҳам аз ҳосилот ба задани 4 гол
даст ёфтааст. ин натиҷаҳои бозиҳои даври панҷуми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум буд ки бароятон шаҳр додем ва ёдовар мешавем ки барномаи мазкур бо дастгирии ширкати теннисӣ сабт ва нашр мегардад. То ҳафтаи дигар хайр.